ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. Нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ ба шумо оиди муҳимтарин самтҳои фаъолияти мақомоти корҳои дохилии кишвар, хусусан ошкорёбии ҷиноят, давоми рӯзҳои охир маълумот медиҳад. Дар студия бо шумо Моҳрухсор Таваллузода. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузоришҳо. муноқиша дар қаҳвахона. соҳибмулк мизоҷро лату кӯб кард. суистифода аз боварӣ. қалоб маблағи автомошинаҳоро ба манфиати шахсӣ сарф кард. лӯлизан худро ҷимбарор муаррифӣ карду даст ба ҷинояти қалобӣ зад. шумо чӣ хел фаҳмидед ки таги дарахти арчаба ҷудо карда? Ман пуштор будам, аброш гуфтам акаҷон. Айки пурсидед, чӣ айда пушти шумо? Пуштим тоза будак, аброш гуфтам, ҳамтамта гуфтам. این کارت هر آدمی که این به فرزند باشه اگر که میبینیمشه که همین آدم برای چی فرزند نداره. ронандагони мағруру худнамо боздошт гардиданд. шарҳин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.